Салому алейкум дӯстон. Паплёни дубайский борои нав новинка. Ҳамаш гулои нави дубайский сангои сваровски тоза борои нави дӯстон. Тамошо кунед. Ҳамаш тоза сангои сваровски. Паплёни дубайский барои тобистон беҳтарин материале. Либос 650 сом мебуд. Бисёр бо арзон мешавад. Дар описание бо менависам. Одамое ки Россия менависанд дар YouTube, дар описание WhatsApp номерошо менависам. Суратҳои тоқа отделишам ҳаст дар WhatsApp рӯй мекунам. WhatsApp нависен, WhatsApp рӯй мекунам. Ҳамаш борои навай. Қисми яга буд, давомша буд. Дар видеои оянда равон мекунам. Камера мекунам, мемонам. Тамошо кунед дӯстон, ҳамаш бори навай. Лайка фаромӯш накунед дӯстон. Қисми якша борои навай, дар қисми дигариш дуюмаш мемонам.